аз ҷиҳате ки падарам мехост ки ман футболбоз шавам, ман худам ки бо дӯст мешудам футбола, кӯшиш мекардам ки фақат футбол бозӣ кунам. Барои ҳамин ҳозир вақте ки модарам мегӯяд ки диден шумо вақте намехостед ман футболист шудам, диден модарам механда, мегӯяд хай чизе ки хости худат кардӣ, худо ба шукр ҳамааш шуда. вақте ки мо 8 сола будем, падарам мехост ки ман боксёр шавам. Ба бокс бурда падарам мондан. Ман толи 10 сол ба бокс машқ кардам. Падарам гуфтанд ки кадом види бо ту маъқул рафт. Ман роҳи футболро интихоб кардам, яъне ки футболист шудам. ҳамаш мақсади мо аст ки дар оянда барои футболи тоҷик хизмат кардан ва бар бозигарони навҷавонон ёрдам кардан. Як орзу доштем ки ҳамин клуби Истаравшанро ба ҷоми Конфедератсияи Осиё дидан мехоҳем.